салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. аввалин иштибоҳ дар таърихи қуръакашии Лигаи Чемпионҳо. муддати анқариб 3 соат мухлисони футбол аз он шод буданд ки дар даври якашниҳоӣ бори дигар рақобати ситораҳои футбол Лионел Месси ва Криштиану Роналдуро тамошо мекунанд. ҳамагӣ баъди қариб 1 соати қуръакашӣ расонаҳои иттилоотӣ дар такя ба инсайдерҳои дохилии маросим хабар доданд ки қуръакашии Лигаи Чемпионҳо бо чанд сабаб аз нав баргузор карда мешавад. дар минтақаи Нёни Швейтсария ки дирӯз маросими қуръакашии марҳилаи якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд, баҳсу нофаҳмиҳои зиёдеро ба бор овард. гуфта мешавад ки баъди анҷоми маросими аввал дастаҳои Вильяреал ва Атлетико Мадрид эътироз карданд ки дар ин маросим ба иштибоҳҳои зиёд роҳ доданд. Андре Аршавин ҳангоми берун овардани сагқочаҳо барои дастаи Вильяреал барои рақобат дастаи Манчестер Юнайтедро баровард. ёдовар мешавем ки дастаҳои Вильяреал ва Манчестер Юнайтед дар даври гурӯҳӣ низ дидор анҷом доданд ва аз рӯи қоидаҳои Лигаи Чемпионҳо онҳо наметавонанд ки дар раунди аввали марҳилаи плей-офф миёни худ рақобат намоянд. аз ин рӯ онҳо маҷбур шуданд ки барои Вильяреал ҳарифи нав пайдо намоянд ки Манчестер Сити буд. Вильяреал ҳеҷ гоҳ дар ин давр бо Сити бар ин дастаҳо рӯбарӯ шуданӣ несту набуд. ин иштибоҳ ҳамчунин ба он овард ки дар қутии сагқочаҳои ҳарифон барои Атлетико дастаи Манчестер Юнайтед набуд ва ин боис гашт то дастаи Атлетико бо яке аз зуртарин дастаҳои чемпионат Баварияи Мюнхен рақобат намояд. хулос чунин хатогиҳои кӯчак нагузошт ки мухлисон бори дигар рақобати ду асоситарин чеҳраи футболи муосирро тамошо намоянд. Атлетико аз Бавария гурехт, Вильяреал аз Манчестер Сити. баъд чӣ шуд? Вильяреал рӯзаш аз ин ҳам сиёҳтар шуд. барои ӯ Ювентусро ҳадя карданд, барои Атлетико Манчестер Юнайтедро. ПСЖи бечораро Реал гумонам барвақттар аз майдони муборизаҳо берун мекунад. Месси ва Роналду ҳарду ба Мадрид мераванд. Месси ба дарвозаи Реал гол заданро дӯст медораду метонад. барои Роналду бошад азият додани Диего Симеоне ва хетрику дублу голборон бо сару пою китф ба дарвозаи Атлетикои шуғли ҳамешагӣ аст. инҷо хушбахттарин даста Челси аст ки дар 2 маротиба барояш дастаи Лилро бароварданд. баргашти Серхио Рамос ба майдони Сантьяго Бернабеу. он ҷое ки Рамос барои ҳимояи шарафи дастаи шоҳона ба қавле мӯи сари худро сафед карда буд. оё Рамос он қасаму қавлу қарордодҳои худро ёд дорад? замоне мегуфт барои Реал ҷон медиҳад ва зидди ин даста ҳеҷ гоҳ ба мубориза намебарояд. акнун замони исботи қавлу қасамҳои ба қавле мардакӣ дар расид. журналистон ҳам доно баъди маросими қуръакашӣ дарҳол дари Рамосро куфтанд ва аввалин чизе ки гуфтанд ин буд ки шумо муқобили Реал бозӣ мекунед. мухлисони Реал акнун гӯш кунед ки Рамоси дӯстдоштании шумо дар мавриди рақобат бо Реал чӣ андеша дорад. вақте ман дар ҳавопаймо будам ба ман гуфтанд ки Манчестер Юнайтед бо мо рақобат мекунад. дастае ки бароям писанд буд. аммо баъдан маълум шуд ки маросим аз нав барпо мешавад. сараввал хостам иштирок дар ин рақобатро рад намоям, вале баъдан ба хулосае омадам ки барои як маротиба баргашт ба Сантьяго Бернабеу сабабе барои хурсандӣ аст. ман аз рӯи бемории ковид натавонистам бо мухлисони Реал хайру хуш намоям. тақдир нагузошт. шумо медонед ки ману Реал бо ҳам чӣ иртиботе дорем. акнун ман дастаи ПСЖро ҳимоя мекунам ва барои давом додани роҳи чемпионӣ омодаам ҳамаи нерӯи худро барои ин даста сарф намоям. ин дастае ҳаст ки ман аз он умедҳои зиёд дорам. ман барои ПСЖ ҷон фидо мекунам ва омодаам ки бимирам, гуфтааст Серхио Рамосе ки замони ҷони худро барои ҳимояи Реал ваъда медод. акнун фаҳмидед ки пулу маблағ пеши садоқату муҳаббат ҳеҷ арзише надорад, махсусан барои бозингарони Реал ки дар охир Перес онҳоро мисли гадо аз дар меронад. аз Барселона ёд гиред охир. дидед чӣ хел Суаресро бо обу рӯи баланд гусел карданд. Николас Отамендиро роҳзанҳо қариб мекуштанд ва ин ҳодиса дар дохили хонааш рух додааст. Николас Отаменди футболбози дастаи Бенфика ин навбат қурбонии дуздӣ дар хонаи худ гардид. гуфта мешавад ки дифоъкори дастаи Бенфика Николас Отаменди замоне ки аз бозӣ муқобили дастаи Фамаликан ба хонаи худ бармегашт, 4 нафар шахсони номаълум дар назди дарвозааш садди роҳи ӯ шуданд ва ба гулии ӯ тасма гузошта буғияш карданд. роҳзанҳо ба сифати таҳдид тасмаро ба гардани ӯ овехтанд то футболбоз дари асосии ворид шудан ба хонаро боз гардонад. барои роҳзанҳо танҳо ҳамин муяссар гардид ки соат ва чанд миқдор маблағ аз Отаменди ситонанд ва ҳамин тавр аз ҷои ҳодиса ғайб зананд.
аргентинӣ баъдан ба мақомоти пулис шикоят бурд ва маълум гашт ки ҳамон вақт дар хона ҳамсараш бо ҳамроҳии писараки хурдсолаш буданду халос. собиқ футболбози дастаи манчестер сити ҳамакнун ба мақомоти полис шикоят бурдааст ва полисҳо вобаста ба ин қазия таҳлилу ташхисро шурӯъ карданд. мақсад ҳамон 1 соату чанд сум пул буд. ҳамон бечора атамендиро хоҳиш мекарданд медод. кирои тасмаро ба гардан овехтану чанд вақт пушти панҷара нишастан намегири $1 миллион. дар бозии дастаҳои ювентус ва челси дар лигаи чемпионҳо як ҷавон ба сифати масхара миёни майдон даромад ва ба таври худ футболбозонро ба қавле мазоқ намуду сайру гашт мекард. ин воқеа дирӯз дар бозиҳои лигаи чемпионҳои аврупо миёни занон рух дод. дар марҳилаи панҷуми бозиҳои гурӯҳии лигаи чемпионҳо миёни занон дастаҳои ювентус ва челси бо ҳам рақобат намуданд ки дар охирҳои бозӣ довари майдон рафти рақобатро манъ сохт, чун аз канор ҷавоне дохили майдони бозӣ гашту ба рафти он халал ворид намуд. ӯ ба футболбозхонумон ба қавле гап мепартофт ва онро тавассути телефонаш ба навор мегирифт. дар натиҷа футболбозхонуми челси Саманта Кьяр ба хулосае омад ки ба ин ҷавони дорои ахлоқи паст дошта ба қавле дарси адаб диҳад. ӯ бо сурати баланд давида ба пойҳои ҷавон зарба зад ки дар натиҷа ҷабрдида ба замин афтод ва ҳамин тавр майдонро тар гуфт. ҳисоби бозии дастаҳои занонаи челси ва ювентус мусовӣ ва бидуни ягон гол хотима ёфт. шояд эътирози ҳамун бачаам ҳамин буд ки инҳо гол зада наметавонанд. лионел месси ва криштиану роналду барои як ҷоизаи имсолинаи бо қурби дигар бо ҳам мубориза мебаранд. расонаҳои иттилоотӣ имрӯз рӯйхати финалистони ҷоизаи Globe Soccer Awardsро расонаӣ карданд ки дар миёни номзадҳо исми футболбозони маъруф криштиану роналду ва лионел месси низ навишта шудааст. онҳое ки барои соҳиб шудани ҷоизаи беҳтарин футболбози сол мубориза мебаранд инҳоянд: карим бензема аз Реал Мадрид, роберт левандовски Бавария, Килиан Мбаппеу Лионел Месси ҳарду аз ПСЖ, криштиану роналду аз Юнайтед ва Муҳаммад Салоҳ аз Ливерпул мебошанд ки аз миёни инҳо танҳо якеашон шоми 27 декабр соҳиби ҷоизаи беҳтарин футболбози соли 2021 таҳти унвони Globe Soccer Awards мегардад. зиёд мехостам ҳаминашро ҳам Месси гирад. ман мухлиси ӯ нестам, вале ҷанҷоли мухлисонашро дӯст медорам. хабари шум: яке аз ситораҳои футбол дар авҷи шӯҳратёрӣ аз футбол иҷборан меравад. сомонаи расмии Марка хабар медиҳад ки ҳамлавари аргентинии дастаи Барселона Серхио Агуэро ба футбол видо мекунад. ба иттилои манбаъ, футболбози аргентинӣ тасмими ниҳоии худро дар бораи анҷоми фаъолияти бозигарӣ ба иллати бемории қалб кардааст ва тасмимашро рӯзи 15 декабр эълон хоҳад кард. маврид ба ёдоварист ки футболбоз дар бозии даври 12-уми Ла Лига бар зидди Алавес аз майдон иваз карда шуд. баъдтар маълум шуд ки форвард бар асари мушкилоти қалб камаш 3 моҳ аз майдон дур мешавад ва билохира табибон куллан ба футбол машғул шудани ӯро манъ намуданд. гуфта мешавад ки фардо расман футболбоз қарори ниҳоии худро дар бораи ояндааш расонаӣ мекунад. аз футбол рафтан ки саломатии Агуэроро ҳифз мекунад, бало бар сари футбол. чӣ гуфтед? дӯстон, агар роҳҳои ба мамлакати Корея рафтанро меҷӯед, пас ба шабакаи ютубе ки ман суроғаи онро дар ҷои шаҳр мондам дароед ва аз наворҳои он дидан намоед. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.